салом, як хабар. дар Россия зиёда аз 638 000 фарзанди муҳоҷирон қарор доштанд, аммо нисфи аз онҳо ба таҳсил фаро гирифта нашуданд. дар ин бора муовини вазири корҳои дохилаи Россия хабар дод. ба ибрози ном бурда, танҳо дар Москва 80 282 фарзанди ноболиғи муҳоҷирон қарор доранд, аммо ҳамагӣ 25 000 онҳо таҳсил менамоянд. ин дар ҳолест ки дар ҳудуди Россия барои таҳсили фарзанди муҳоҷирон сатҳои зиёд аз ҷумла супуридани имтиҳонҳо пеш аз қабул шудан ба мактабҳо муқаррар шуданд. бар замми ин чанд рӯзи пеш Думаи давлатии Россия бо қабул намудани лоиҳаи як қонун ба Вазорати корҳои дохила дар бораи ҷамъоварӣ намудани маълумот дар бораи фарзанди муҳоҷирон иҷозат дод. бо тарофаи суперқувва аз Мобайл интихоб дар дасти туз. дар ихтиёри ту 9 суперқувва аст ки тибқи хоҳиш метавон пайваст кард. гигабайтҳо, дақиқаҳо, паёмак ва ҳатто обуна ба ZTV. тарофаро бо хости худ бисоз суперқувваро пайваст кун. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.